салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. чихе ки шумо медонед мо дар авиакасаи шаҳри Екатеринбург кор мекунем ва инам як бародари дигармонам дар ҳаминҷа дар шаҳри Екатеринбург дар ин ДКО дар авиакаса Урал авиалинида кор мекунад. Инам бародармона бинед. салом алейкум бародарони тоҷик ва муҳоҷирони азиз. Бародаро дар нами ДКО чихеле ки шумо медонед, касе ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунад, истиқомат мекунад, авиакасак шудагем бо нархи арзон, бо нархи дастрас чанқе ки тонем муҳоҷироро бо ёрдам мекунем. Ина номеро ман мегум, дар поёни видеорам номероро мемонад. Номерои мо 8992 171 86 88. Занг зани ҳатман дастгиритон мекунем. Саломат бош бародар, мо мехоҳем ки фаҳмем ки аз соати чанд то соати чанд мумкине шумо занг зан ва аз соати чанд то чанд ҳаминҷотон кор мекунад. Аз соати 9 то 7 бегара кор мекунад ва мо на танҳо билет мефурӯшем, бо мисол прописка, документ қатъи медорам, туро бо метавонем ёрдам кунем. Саломат бош дӯстони азиз, чихе ки шумо шунидед, номерои бародар обязательно дар поёни видео менависем. Номероша бо худаш гуфт. Ин бародар мо дар шаҳри Екатеринбург дар ДКО Таганский радиосный центр ДКО аст, нав кор карда истодааст. Ва чихе ки худаш фаҳмидем, бо мигрантҳо кӯшиш мекунад ки дар ҳамин шаҳри ғарибӣ ёрдам кунад.